ҳар ҳафта танҳо аз ин фурудгоҳ то 300 муҳоҷири ихроҷшуда аз Русия ба ватан ворид мешавад. маълум нест аз дари дигар фурудгоҳҳо чӣ қадари дигар берун меоянд. раҳбарони фурудгоҳ мегӯянд даста даста бозпас фиристодани муҳоҷирон аз Русия пас аз ҳамлаи маргбор ба толори консертии Крокс дар вилояти Москав зиёд шуд. мақомоти Русия асосан муҳоҷирони тоҷикро муттаҳамони аслии ҳамла номидаанд. бисёре аз ихроҷшудагон ҳақ надоранд то 5 соли дигар ба хоки Русия қадам гузоранд. ҳар ҳафтаи то 300 мусофир мошта 1200 нафар бозпас аз боздиштҳои муваққатӣ равон карда мешаванд. ин мушкил аз моҳи март аз вақте ки крокусиди хунро тарки шудан аз ҳамон вақт сар шид ва дар ҳақиқат мусофиронеро бозпас мекунанд ё мегардонанд ки тасаввур кунед ки 5-6 сол дар Федератсияи Русия кор мекунад, истиқомат мекунад, ягон ҳуҷҷат надорад. аз тарси бозгардонидан аз фурудгоҳ дигар сафар ба Русия ҳам бисёр кам шудааст. аз фурудгоҳи Кулоб пеш дар як ҳафта то 4 ҳавопаймо ба Москав парвоз мекард. аз моҳи март сар карда хасарии мо 50% кам шуданд. ин хеле ба иқтисодиёти фурудгоҳ таъсири калон расондааст ва мерасонад. агар мо 928 хасар иҷро карда бошем, дар соли 2024 486 хасар иҷро кардем ки ин нисбат ба соли 23 442 хасар кам мебошад. ҳоло фақат як парвоз дар як рӯз ба фурудгоҳи Дамадедов сурат мегирад. аксари мусофирон муҳоҷирони корӣ ҳастанд ки бо умеди кору даромади беҳтар ба Русия мераванд ва теъдоде ҳам ноумед бармегарданд ва ё ихроҷ мешаванд. маҳмуҷон Аҳмадзода, Озодӣ, Кулоб.